ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам. Мо дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол қарор дорем. имрӯз числа 23 октябри соли 2025 сол. нигоҳ кунед бачаҳо, маҳаллаи Обод. аз ҳамин лаби роҳи маҳалла ин тараф боз участкаҳоро тақсим кардан, барои хона сохтан. ҳамин замин савдо мешавад. дӯстони азиз, шумо фақат ҳамроҳи соҳибмулк масъят кунед. аз мо эълон карданай. мо ҳамин вазифа дорем: хариду фурӯш, кори харидор ва савдогар. масоҳати замин дӯстон 6 сотиқ замина ташкил метиҳад. ай ҳаминҷа граница сар мешавад, инҷа рехтагӣ битон. хоб у тараф бо хулоса се тараф барои забор битон рехтагӣ тайёр. ин ҳамин ҳолат. обши масоҳати замин 6 сотиқ. аз инҷа ба мактаба 1 километр роҳ масофа дорад. онамо тамерем 1 километр роҳ масофа дорад. масҷидаму қад дур несте бачаҳо, масҷидам наздиктар будааст. масъалаи ов ҳозираша дар инҷа вадавоз ов меёра мерезава. анаи поёнтар да дӯстон иҷода тариқи ҳаму чашма ов овардагиай. хайр шояд шумо як камтар меҳнат кунен, одаме ки мисол мехара, ҳаминҷа тариқи ҳаму чашма ова бикашем биёрен, тариқи шланго. ай ҳаму тарафа дӯстон азиз. ин ҳаминҷа дӯстон замини фурӯшии мо. масоҳати 6 сотиқ замин. замини назди ҳавлигӣ барои хона сохтан. иҷара нав тақсим кардан, мардум уже хона кардестай. нигоҳ кунед. хона кардестай. ин тараф хай поёнтар. ҳама обод, омагиай, мактаб, масҷид. хулоса ҷои зур дӯстон азиз. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. одамое ки аз деҳаи Истиқлол мисол замин мехостен, замини арзон, ба хотири шумо омадем, дӯстони нанавор кардем, рӯи хотире ки мисол дар комментариҳо хоҳиш мекунем ки бародар Савдо ТВ ягон замини арзонак вонем ки мисол мо бихарем, ягон хонача карда зиндагӣ кунем. ин ҳамин замина дӯстон тавсиятон метем. нигоҳ куненда. фақат дӯстони азиз ҳамин беҳуда зангшон назанен. хоҳиш ай ҳаматон. ҳамин бисёриё занг мезананд, пага миём, рӯз дига миём. ҳамин ҳолатҳо ба мед накуненда. ҳамин соҳибмулкора чизе ҳаст, ма шумода гуфтестам. ин ҳамин маҳаллаи Истиқлол. ин ҳамин замин 6 сотиқай. кадомитон ки мехарен, рақамҳои соҳиби ҳамин замина мегзорум. далши чахчах кунен, бигиренш. ин ҳамин фундаменти забор рехтагӣ. ин ҳамин қадар кадян мефурӯшаш. одамои харидорат аз рӯи канали Савдо ТВ ба дили пир муроҷиат кунен, бигирен бачаҳо азиз. дар видео лайк кунен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. киҷо бурем, аз кадом территория шумода замин дар кор, хона дар кор, квартира дар кор, то чанд сума дар кора. ина забори битон. ин ҳамин қашидаги дӯстон азиз. ина масъалаи ҳуҷҷат дӯстон 100% ай. ҳуҷҷатҳо бекам будӣ, қонуну қоидааш қатӣ. кадомитон мехарен, хай мувофиқи қонуни Тоҷикистон ягон хонача мекуненда, далчи ҳуҷҷат мекуненда, сохтмон далчи давом метавад. ин ҳамин қадар аз мо навор кардан бачаҳои азиз. рақамҳои соҳибмулк дар рӯи экранатон мебурояд. дар рӯи экранатон мебурояд. занг бизанен, мегӯем ки мо аз ҳамун канали Савдо ТВ тамошо кардем. муомила кунем бачаҳои азиз. хулоса нархи ҳамин замина 55,000 сомон меган. 55,000 сомонӣ. хай бо каму беш иншоалло муомила дорам. фақат ки не толка ин замина соҳиб ша. чизе ки рекламагузорӣ мекунем, наворомона сабр карда тамошо кунен. ҳамун харидорои аниқтон занг бизанен, омада бо бинем, бигиренаш. ин ҳамин қага бачаҳо. зинда бошен дӯстон. то навораи баъдина худтон эҳтиёт кунен. раҳмат ки моро тамошо мекунен. числа 23 октябри соли 2025 сол буд.